Бародарони азиз, агар шумо аз Россия ба Тоҷикистон ё аз Тоҷикистон ба Россия сафар дошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳои зерин дар WhatsApp, Viber ва Имо муроҷиат намоед ва билети худро бо тариқи онлайн дастрас намоед. Агар ҳуҷҷатҳоятон ягон мушкилие дошта бошад, боз ба шумо кӯмак мерасонанд, ки мушкилиҳои худро ҳал намоед. Барои билет харидан дигар ба шумо боис намеояд, ки ба авиакасса рафта билет харед, чунки бародари мо ҳам дар Москва ва ҳам дар Душанбе авиакасса дорад ва ба рақамҳои зерин муроҷиат намояд ва билети худро дастрас намояд, чунки инсони боваринок аст ва дар бозори мазкур 13 сол боз кор мекунад. Чӣ қадр мехоҳӣ худат дидан вообще умуман батлда? Мануш дар реп худашро яке аз реперони шинохта ва машҳур медонад. Хоб, репери рақами як ба фикри шумо кист? Орзу мекардам студия кушоям. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Чӣ хел, брат? Меша, шукр. Чӣ ба хеле камтарак весёлый? Хек вахиша. Ҳама садохи? Настроение чӣ чёткий ай? Хай, аёдам хелая. Не, не, ман фаҳмидам, 23 май ба фикрам ягон подаркача чёткий гирифтагӣ, а? Не, оли бегаҳ байнаси. Олиш да дорӣ? Беҳтарин барномаи мо ҳам тамошо кардагӣ вообще ягон чӣ? О, тамошо кардагӣ. Қати кира? Қати Сивана Чейз. Тамом? Хоб, маъқул шид барномамо? Ба ҳазор раҳмат, ки мисол мо сторис кардем, ба хоҳиши моро рад накардӣ, омадӣ иштирок кардӣ дар барномаи мо. Мо айта миннатдорем, брат. Биё, аввал ай саволо сар кунем, баъд бо дальше саволое ки дар дарунмай бошам чақчақ мекунем. Хоб, соли чанд ва дар куҷо таваллуд шудаед ва номи пурраи шумо? Номи пуррам Манучери Қурбон, ами соли 1998, 7 июн, даҳами Душанбе. Дар куҷош? Ами якум Советский ба фикрам. Беҳтарин. Айни ҳол дар Советский зиндагӣ мекунед? Не, ози военный городок. Беҳтарин. Хоб, соли чанд репер шудем ва кай ами репа бас кардан мехоҳем? Соли 2014 репер шудам ва коли бас карданаша намедонам, номаълум. Хоб, чӣ хеле ки ами мо уже барномамонро иваз кардем, ба фикрам ту барномаро тамошо кардагӣ, аю барнома то ин рӯза чандта дигаргунӣ шуд. Номи барномаи мо биография буд, лекин ай сабабе ки мо саволомон ҳарс нарафт, мо номи барномаро гирифтем, пурсиш кардем, барое ки уже баъзе саволҳое ҳаст, ки дар биография туғрӣ намегирад, ӯ дигар чия масалан, лекин мо ҳам саволҳоро метиҳем, барои ҳамин пурсишш кардем. Ва ҳангоме ки дар савол савол пайдо шава, яъне ки ман тура савол битам, ту ҷавоб метиҳӣ ва дар ҳамин саволам бо савол пайдо шава, телефонро нигоҳ накарда ва ай фикри худам савол додан мегирам. Хоб, ҳозир гуфтӣ, ки ай соли 2014 репер шидагим. Ҳамин қадар вақт, масалан, 15, 16, 17, 18, 19, мисол, куҷода будӣ? Барои чӣ мануша намедонистам, намешинохтам? Ҳами 2014 хидмон студия кушодем, омада будем. Ҳами як солу ду соли аввал мехондум. Ҳами қати Исайд Маҷнун буд, агар медонистем, қати ҳаму будам, ҳамо қати. А баъд ю дигар бас кардам, ба нахондум, фақат запись мекардам студияда. Реп надорум. Сводчик будӣ, а? О, сводчик. Реп надорум, хе 16, 15 дорум, 16, 17, 18 ё нест. Репон нест. Яъне ту ҳам вақт сар кардаю, ба байнда басш кардӣ? Байнда. Баъд чӣ сабаб шуд, ки бо сарш кардӣ навозӣ? Хак завқ, дили одам бо як як. Дигарро диди, шу шу кардасти, антарам қизиқи дада. Беҳтарин. Биё, ба саволои нозукмон мегзарем, ака. Хӯроки дӯстдоштаи шумо? Голубцы. Реально? Ништяк, вақт необычно. Кадом варзишро дӯст медоред ва баъзан вақт ба кадом намуди варзиш машғул мешавед? Бисёртар, ака, ами бой без правил. Тамом. А футбол хеле да завқ надорам. Машғул шавӣ чӣ? Мекардум машқ, ака, накардистам. Беҳтарин. Кадом намуди идро дӯст медоред? Иди Рамазон, иди Қурбон. Сабаб? Соли наву ҳамаша. Сабаби ҳаминро дӯст доштантон? Хай, ки иди ҳам тоҷикия, ҳам русия, соли нав, хай, праздника якдигарро мебинӣ. Иди Қурбону иди Рамазон шавгадат кунам, барои чӣ? Шӯрбо, гапхава. Хай, ман Беҳтарин. Кадом фасли сол бештар ба шумо писанд аст? Тирамоҳ. Сабаб? Тирамоҳ фасле, ки на гармай, на хунукай, на боришай, камай бориш. Фасли зур, маъқулаем бисёртар. Ай, чӣ хеле, а? Кайф мекунӣ атмосфераш. Беҳтарин. Дӯсти беҳтарини шумо айни ҳол кист? Чанд кас, акиҷа? Метавонӣ номбар кунем ва дар камера бинанд дидагиш. Хай, махфӣ мона хубтар нест? Қабул. Хушбахтии зиндагиро дар кӣ ва ё дар чӣ мебинед? Хушбахтии зиндагӣ дар падару модарам. Тамом, ҳамин ба кам. Яъне падар, модар, оила ҳамашон хурсанд бошанд, беғам бошанд, шумо хушбахтед. Правильно. Беҳтарин Мануш репи машҳур дора? Не, ба фикрам. Ва нияти репи машҳур бировардан, масалан, баъзе трекҳо ҳастанд, ки в общем на ман трек дорам, ман намехоҳам ҳозир бирорум ша. Барои ждать дорум, ки вақте ки нест мешавам, вақте ки ягон проблема мешавад, ку ба ҳам хали репа мебирорум, восстановить мешавам, да? Хоб, Мануш дорам хали репи дар план, ки ҳам репа бирораву хича бигира? Ха, ака, о ҳаста чанд реперое, ака, шинохта кати кардагиам, хондагиам, сар додагӣ нестам дар ҳам компютери хидмат. Яъне мақсад да ҳастай дар оянда бирориша. Беҳтарин. Хоб, дар 2020 аввалошда шумо яке аз нафарое ҳастем, ки дарав номи худтона, ҷои худтона реп даёфтем дар байни нафарое, ки масалан ҳамин нав нав репа сар карданд. Шумо дарав биромаден, яке аз онҳо Мануш ва яке аз онҳо Скал, ҳамин ду нафар як якбора номшон биромад берун. Ай одамое, ки масалан новичоканд, шумо биромаден ай байни ваёда ба мисол гурӯҳи одамое, ки метавонанд, дар ҳамҷо уже бигем дохил шиден. Ана чӣ шуморо маҷбур кард, ки ин қадар пешравии сахт нишон биден, дар ҳама мисол чорабиниҳо фаъолият кунен, иштирок кунен? Ака, рости гап, ҳатмӣ якум бор ҳамин муҳориба омадам, ака, ҳам хостум, ки хидмат я бисанҷам, гуфтум чанд қаши нахондам, хостум биром, ҳам хай бо гуфтум хай туҳфа 10 000 буда, кира кишта 10 000 гуфта, барои 10 000-ам омадем. Яъне танҳо барои санҷидан будам. Агар ки ҳамин санҷиданам ба фикрам дар фикри шумо намедуромад, ам Мануш ки 2014 буд, ам меистод. Ҳамон меистодам. Беҳтарин. Хоб, шумо оиладор ҳастед? Не. Агар оиладор шавед ва иншоаллоҳ ки дар оянда фарзанддор шавед, мехоҳед, ки фарзанди шумо дар оянда бо реп сару кор кунад? Ха, ки вобастаи хича. Яъне хоҳиши падариро ман мехоҳам пурсидам. Ха, нахона бо хуба, хай бихонам. Ҳамин касое, ки мегӯянд нахона ё ки ман розӣ нестам, бигӯям, ман мефурада ва саволом бисёр мешавад: барои чӣ мисол нахонам? Мисол, шумо ай реп ягон зарар дидагин? Не, ака, зарар надидам, фоидаам надидам оли. Яъне ҳам чи дар кор нест? Фоидаша ки бинам, ба хай мегӯм, бихонам. Зарар дорӣ, ки фоидаша бинам. Ман не ки ман бовар дорам, ки фоидаша мебинӣ, бовар ки. Хоб, хай, саволи навбатӣ: дар оила чанд нафар ҳастем? Метавонед номбар кунем, масалан, падар, модар, бародар? Чор нафар: падар, модар, ака. Тамом, шумо ду нафарин. Беҳтарин. Хоб, ана ки мегзарем дар саволое, ки дар дил ҳастай, бо саволои телефонда бо мегзарем. Дар дил не, то есть ман нашудите, мисол, ҷамъ кардам чизоира. Овоза шид ки не, овоза биёши, аввал бигем: шумо финалисти муҳорибаи якум будем ва ҳамун идеяое, ки да вай кардем, да муҳориба кардем, ай кӣ буд? Мисол, се каса хондем ку, ана байнда ки мисол Мануш медурад, Скал медурад, Ҷонон мехонам, Мануш медурад, Скал медурад: «Чемпион, чемпион, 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 бахилӣ накунен, чемпион айҷон». Инам идеяра кӣ кара, ки медонӣ, ки ҳамиш як чизи навай. Хай, и ака, байни се кас буд, ака, маслиҳат. Шумо се каса тайёр кардаги? Идеяра додем, ака, байнда ятамон яхе, ятамон яхе, як, ака, чида омадем, амира бировардем, як хулосада. Хоб, ай доварӣ Доди Худо Абдураҳимов ҳамрӯза да шумо розиен ё не? Рости гап, буқане. Буқане. Ана ҳамун сабаб шид, ки шумо да талант як репе хондем, ки чанд ҷош да Доди Худо дахл дошт? Не, уҷа ма барои ҳеч ка дахлдор набуд. Як репи фаромӯш кардам, да ёдам буд, чи хеле, короче, то что гирифтен чизи ма гуфте, чӣ гуфтӣ? Денами репи, ки охирон да талант хонда будӣ ку. Не, ака, завқ ма киштен, гуфтам, яъне. Анамро хе завқ ма киштен, яъне ки Доди Худоро дахл дошт, ки мисол ту завқ ма киштен. Сари ана масъалаи муҳориба мегардем. Шумо ай чиш розӣ нестен амро? Хай, ака, мо ҳам меҳнат карда будем, рости гап, бояд ӯ ҳаме чейс нос ё, ака, реперои кӯҳна буданд, якумаш бисёр хондагӣ буданд, талант доштанд. Моро рӯи хотири, ака, чӣ накарданд, ки мо реперои нав будем, яъне ки мо нав буромадагӣ будем, ҳамагӣ трекҳои хуб дошта бошем, бистаӣ буд, ака. Ҷонон худаш чорта хондагӣ ё сета. Моро рӯи хотир накарданд, нагуфтанд, ки одамое, ки новичокай, ба ҳамон қадди одамое, ки кӯҳна хела шид, реперои қадди ҳамо хестанд, хонданд, ака, бо голоса статус доданд, ба фикри ман. Яъне талабо натонистанд ҳам хелам ғолиб шаванд, муаллимо бириданд. Яъне ки бо айрӯи статус гол. Хоб, бояд доварӣ ба фиака ба гуфтаи ту, масалан, бояд доварӣ мисоли хекада мешид, ки аҳамият медоданд, ки масалан ё навқадаманд дар реп ва бояд ё дар назар гирифта шава ин чизоро. Шумо барои ме розӣ нестед? А так ба фикри ту соперникои шумо чӣ хел буданд, мисол Чейс Нос? Ба қувват буданд, зур буданд, репошон созай. Гӯш мекардам. Хоб, раҳмат. Плано дар оянда? Аколи накашидам нақша. Чизе бошада тақдир. Ман нами аввали гап да гуфтум ку, ман бо мегум, ки айм байни бахто реперое, ки мисол на нав қадам мондестану ва исуси дестианшон мардум твскал биромадаген, ман фикр мекунам, стоит ай план кашидан, чӣ кор кардан дар реп. Барои ҳамин чизо ози аҳамият намедиҳӣ ё ки реп тра ягон даҳум дараҷада? Не, ака, чизе ки хай бо навигарӣ буброя, бо ягон шоу талант шава, муҳориба, хай меоем, иштирок мекунем. Ғайри ӯ, масалан, навоз як гала проектҳое, короче, баъзе вақт ман мехоҳам иштирок кардан, но фикр мекунам, мегум, не, беҳам агар ҳамҷа ман иштирок кунам, планҳои ман мешикана, короче. В общем, ман план дорам, мисол, мегум, ки қабул ака. В общем, ман план дорам, короче, мегум, мисол, ман клип мебурорам, короче, ҳам хеле ба наздикӣ, агар дар ин муҳориба иштирок кунам, яке боитам, клипи ман намера, барои ки ман оҷа камтара хма поён мезанам, да. Мисол, ҳам хеле чиза фикр мекунед шуморам ё не? Оҳо, кам-кам фикр мекунем. Насай план да клип кардагӣ будем, якта клип, аки худмонда маъқул нашид, рости гап, сарш надодем. Беҳтарин. Беҳтарин, мегзарем ба давоми саволое, ки дар телефон ҳастай. Хоб, маънои Мануш чай, вообще барои тахаллустона Мануш монде? Маъно аки бемаъно, Манучер ки ном доштум, ҳамин шиносо бисёрш ҳамин вақти мактабида Мануш мегуфтанд. Мануш, Мануш мегуфтанд, аки вақте ки реп хондум, ба Мануш мондум нома. Беҳтарин, дар ҳаёт бо кадом ҳодисаҳои ғамангез рӯбарӯ шудагин? Як чанд нақл кунем. Масалан, ҳамрӯз дар ёд мерасад, зиқ мешавӣ ку? Ха, чун? Не. Я ҳаёт хирсанд гаштагӣ, ба фикр. Хай, хирсандиш кадом шай? Хирсандиам ака бисёр ай, ҳар хел. Ҳар хел. Ҳар хел. Ятша хай бугӯ ақаллан. Хай, биёишам нагем, ака, ҳеҷ гап надорам. Ай, гап нест. Мануш дар реп худашро яке аз реперони шинохта ва машҳур медонад. Ака, чун? Ера мардум бояд бигӯянд. Ту ба фикри худат, мисол, ҳам қадар реперое ки шиштан ҳамҷара, ҷавоб доданд, гуфтанд, хай, халиб, халиб, халиб. Ба фикри худам, мумкин оянда битонам ягон. Не, айни ҳол ту яке аз реперои машҳур медонӣ худат? Ҳозираш даку қайне. Қайне. Беҳтарин, аз ҳама репери дӯстдоштаи шумо дар Тоҷикистон? Абада. Тамом. Хоб, репери рақами як ба фикри шумо кист? Ака, ами рости гап, кадом репери фарқ надорад, ки новичока ё старичока, фарқ надорад, кадомеш мехона, ҳамин репеш ки маъқул шава, ман гӯш мекунам, фарқ надорад ӯ кия. Ман намегӯм, ки шумо рақами якш кияй, хай, данный момент ақаллан. Ха, ки бисёр анҷа ҳамаш равновес мехонанд. Ака, ба гуфтесам, ки ба мненияи ман маъқулӣ бисёртар ҳамин Абада. Мо маъқулиша фаҳмидем, мақсад ки хай, маъқулиш да Абадай. В общем, данный момент рақами яки рафт сай тренда, бренда, чиам хелда, кия якум? Ха, он ки маъқул шава, значит. Абадай, хотя не ки Абада пешравӣ ҳам накардеш сай данный момент. Хелаш ина ки ака шиналавид кардага нест байд. Беҳтарин, орзуҳое, ки дар дил доред, ва орзуҳои амалшударо бигӯед. Орзуҳои дар дил лолям бисёр ай, орзуҳово амалшида ҳам чизеро, хай, рости гап, орзу мекунам, ҳамаш амалӣ мегардам, яки дер. Як мисол, ҳастанд орзуҳое, ки уже амалӣ шидагиянд? Бисёрам. Уже шидагиян амалӣ, кадомш? Ха, ақаллан ягон ча мегуфтим, зуд мешид. Ха, рости гап, вақти ҳамун майда ки будам, ҳамин бисёр репам гӯш мекардам, орзу мекардам студия кушоям. Ин орзум амалӣ гашт, ай хидм кушодум. Ҳамин чанд чизе ки гуфтесам, ку орзу кардагиам, амалӣ шидагиян. Хоб, анака орзуҳое, ки дар дил ҳастанд, чиян вай? Орзуҳои дар дил, хак, бо ҳам сундор шинада, дига чия дади мабе. Беҳтарин, нияти батл кардан дорем? Ха, агар мебинам, о, ният аст. Майдони батл, короче, батл ташкил кардистай, хай, пеш сумай ҷавози рашда данный момент ана рептиҷи батл ташкил кардистай, чемпионати батлда иштирок мекунӣ? Насиб, о. Ки қати мехоҳӣ хата дидан вообще, умуман батлда? Фарқ надорад. Примерно. Касе кати буғалтан. Озир биё хайна стил равияи тура дида кира пример биёрем. Ягом кира бугум? Навика. Навик. Масалан, суханои тура мантиқ дора, турам чиста классика қати качат мекунӣ. В общем баян. Хай ака ба мненияи худам, ба гуфтаи худам, хай Навик ака ба қувватаи чанд бор батл биромадагия чи. Хай ака биғалтемам, ака ҳеҷ вақт не намегӣ ку ам биғалтам биромадан мегирӣ. Ба фикр ту мебирӣ ё не? Хай ака иш гап гапи довара. Бародаро, мутаассифона ҳамин қадар мо мануша хостем буковем, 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 афсӯс ки намешда иша кофта. В общем, мешава бу хеле редки, короче, ё ки бисёр гапура намега, хча меқапа, но и хубай барои ояндат. Хоб, дар охир мо ҳаме иштирокчиёмонда савол метем, агар дида боши барномаро, нашуд якай дори худо чӣ гуфтанӣ? Ҳеҷ як, хай чӣ бигем нашуд? Намедонам, агарче нидорӣ дар дилат, короче, якай дори худо, хай чӣ гуфтанӣ вообще? Не, ака ягон ина хеле мардум бой метиҳанд, чӣ мекунанд, ака меброянд дис мезананд якдигар чи. Ака ма ягон хеле ниятҳо дам нест, хонданиам нестм, хеле ягон намёк памёк. Просто ака всё равно вақте ки ҳамунҷа камтар мора хеле пасттар дониста ва юра гирифт, хай дилмонда мешӣ. Всё равно аки хе бугӯ ки ягон гапш бугум, ягон чи не, ҳеч нест ниёда. Хе инсони хубае? О, ягон хубиш расидагият ё не? Хай ака ғайри амрӯза муҳориба. Хай ака бисёр вақт судит правильно мекунам, бисёр вақт хатогиёра чӣ мекунам, ака намедонам амн сабаб чӣ буд. Хай шояд мумкин мо хатогӣ кардагием, ки дар назари худмон натофта. Беҳтарин гап нест, ҳазор раҳмат, брат. Анаку дар охир, короче, мехоҳем айти якта хеле мотиватсиони сухан мегам ку, ҳам хеле барои ма, барои худат, барои тамошобиное ки мо тамошо мекунанд, фоида кунашонда. Хит кардиан чӣ? Яъне ягон сухане, ягон чизе ки дар ҳаёт, дар зиндагӣ, дар любой чи дар коршон шава мотиватсиони сухан меганша, чӣ меганаш? Ма хеле суханҳоро аки хеле суханҳо ман надорам, рости гам худам сарам ха мерам меом, фикри хеле накардам. Окей, шер нест, брат. Фаҳмидам, охи мардум аки хи ма чӣ насиҳат кунам, аки чун ҳам чизе ҳастан, ҳам қади ма медонанд ҳамаш. Шам ихтиёри худат, брат. Зиндаву саломат бошӣ, дар охир ягон гуфтанӣ дошта бошӣ, марҳамат. Не, хай ака раҳмат барои ки ҳами программатона читам барнома. Раҳмат ки ҳамин барнома файрод кардем. Иштирок кардем, хаем чизе ки шава шоу таланта чи ҳамин иштирок мекунем. Ҳурмат ҳамин одамои рептиҷи дахай, махсус барои худат ака. Беста ҳазор раҳмат, брат, дам барои қадрдонӣ карда ва омада, масалан, дар барномаи мо иштирок кардем. Раҳмат ки даъвати моро рад накардем. Мо аз шумо аз ҳамин то осмона миннат дорем ва дар корҳотон, дар зиндагитон, дар пешравитон, дар ҳамин ҷодаи репам, дар ҳамаш муваффақият ба шумо хоҳонем. Зинда бошӣ, брат, ҳазор раҳмати калон. Гап нест.